بیانی سرگذشتی درویشی اول. عزیزان، دوستان، مهرآفرینان، محبت مشربان، محنت قرینان، سرم سودای زلفی سیاه، دلم شیدای وحشی نگاه، ز تیر غمزه حسن جگرسوز، به خون خویش می غلطم شب و روز. دلم از دوریش یک لخت خون است، چی گویم که از فراقش حال چون است. درویشان این کمینه که حالا با لباس جنده در خدمت شما زبان درازی میکند، از شهر یمن میباشند. پدری داشتم که او را خواجه احمد میگفتند. وی سوداگری کلان بود، مال زیاد داشت. سوداگران بسیاری با پول او سفر میکردند. وی دو فرزند داشت، یکی بنده شما و دیگر دختری که پدرم او را در حیات خود به شوهر داده بود. وقتی که سن من به 14 سالگی رسید، پدرم بیمار شد و بعد از یک هفته در بستر بیماری خواب کردن از دنیا چشم پوشید. خویشان، همسایگان و همکاران گرد آمدند و کارسازی پدرم را به طریق شاید و باید به جا آوردند. من تا هفته به عزاداری مشغول بودم. بعد از آن که یاران هر یک به منزل خود رفتند، مردن پدرم معلوم شد. در کنج خانه تنها و غریبانه نشستم و در رو بر روی آشنا و بیگانه بستم. 3 روز دیگر هم با سوز به سر بردم. درویشان، رندان بی سر و پا و شیطانان اینس یعنی آدم نما در هر شهر هستند و هر شب از لقمه طعام یک شکم سیر می کنند و هر روز با کهنه لباس دیگر فخر می نمایند. اینک چند نفر از آنها چون شنیده بودند که خواجه مرده و خواجه زاده پدر مرده جاهل است، در روز 4 به در خانه من آمدند و رخصتی در آمدن خواستند که مرا دیده تعزیت دهند. من رخصت دادم که درآیند. آنها بعد از در آمدن و ادای رسم تعزیت زبان به نصیحت گشودند و گفتند: هر کی آمد به جهان عاقبتش باید رفت، ابدالدهر نمانده است کسی در عالم. گریه و ناله بیفایده است. پدری هر کی میمرد، الهی تو زنده باشی. اکنون ارواح گذشتگان را با دعا و فاتحه و هدیه و صدقه شاد باید کرد. درویشان، سخن مختصر، من آنها را دوست جانی گمان کردم و هوش و گوشم را به سخنان آنها دادم تا که با افسون و افسانه فریفتند و مرا به شوخی و بازی مایل کردند. بعد از آن تا 3 سال پیوسته به عیش و نوش مشغول شدم و مال نابود میکردم، تا آنکه تمام مال پدرم را صرف یاران دورو و رفیقان خوشامدگو کردم. کارم به جای رسید که از لباس بغیر از کهنه کلاه و ژنده قبای دربر نموند و قوت لایمود هم نبود. شیخ سعدی در این باره درست گفته است: ابله که روزی روشن شمع کافوری نهد، زود باشد کش به شب روغن نبیند در چراغ. چی کار کردنم را ندانسته 3 شبانه روز گرسنه و تشنه با لب خشک و دیده تر در کنج مسجد خراب نشستم و روی بیرون آمدن نداشتم. روز 4 سپاه گرسنگی به ملک بدنم هجوم سخت نمود و لشکر صبر و طاقت را شکست داد. از آن مسجد برآمدم و به خود می گفتم که به کجا روم و به کی التجا برم. ناگاه خواهرم به خاطرم رسید: ای درویشان،
аз ман қабеҳтаре бояд набошад, чаро ки дар айёми собиқ борҳо хоҳарам ба талаби ман кас фиристод, ки ӯро рафта бинам. аммо ман аз канори маъшуқа дур шуда наметавонистам ва нарафта будам. ҳоло дар чунин вақт равонаи хонаи хоҳар шудам. хоҳарам саросима берун давида, маро ба он ҳол дид ва гирьяву зорӣ карда, мӯю рӯйканӣ намуда, маро дар бар кашид, рӯямро бибусид, ба хона дароварда, таому шароб хӯронида, либоси тоза пӯшонид. ман чанд шабонарӯз дар он ҷо будам. шабе он оқила гуфт: эй бародар, мардон ҳамеша дар хона нишаста наметавонанд ва инро ҳам медонам, ки ту баъд аз ин дар ин шаҳр наметавонӣ будан ва албатта сафар карданат дар кор аст. якчанд рӯз ба шаҳрҳои дигар бирав ва гарму сарди рӯзгор бичаш ва сахтиву сустӣ бидон. баъд аз сафар омаданат ба ягон шуғле машғул шав, чаро ки эътибори туҷҷор дар сафар аст. чун сафар карда бошӣ, туро марди кор ва сармоядор ва соҳиби эътибор ангоранд, яъне гумон кунанд, ва ҳоло ҳарзагарду зоерӯзгор шуморанд. ман сукут ихтиёр кардам. хоҳарам аз ҷо бархоста як халтаи 5000 туманӣ оварда ба ман дод ва гуфт: бародар, агар мехостам, метавонистам беш аз ин ҳам ба ту дод, аммо андеша мекунам, ки агар нигаҳ дорӣ, ҳамин қадар сармоя бас аст, ва агар дар пайи зоя кардани мол бошӣ, 40,000 тумон ҳам ба ҷое намерасад. эй бародар, шунидам, ки дар ин рӯзҳо ҷамъе аз савдогарҳо ба тарафи Шом сафар карданӣ ҳастанд. ту ҳам ба ин зар матое харида, ба як одами мӯътабар дода санад бигир, то ки дар Шом ба ту супорад. худат чанд рӯз дар ин ҷо бимон, то ки ҳамдигарро бинем. баъд аз он ба умри дароз равона шав ва ба суръат бирав. ман сухани хоҳарамро қабул карда, рӯзи дигар ба харидани матоъ ва супурдани он кӯшидам. то як ҳафта ба ин кор машғул будам. баъд аз рафтани корвон якчанд рӯз дар хонаи хоҳарам мондам. дар ин байн хоҳарам аспу ҳарҷӣ, тӯшаи роҳ ва либос низ тайёр кард. баъд якдигарро видо намуда ба Шом равона шудам. дар роҳ чизе надидам, ки муносиби ба дӯстон гуфтан бошад. баъд аз чанд муддат, дар вақти фурурафти офтоб буд, ки ба як манзил дуртар аз Шом расидам. аз машаққати сафар тоқатам тоқ гардида буд, ки дар он ҷо манзил накардам ва худи ҳамон шаб ба шаҳр даромаданӣ шудам. бо ҳамин хаёл асп рондам. вақте ки ба таги дарвозаи шаҳр расидам, дидам дар нимишабӣ дарвозаи шаҳр баста ва пои омадшуди мардум аз кӯчаҳо гусиста, аммо дунё аз нури моҳ чун рӯз равшан буд. ман дар канори хандақ аз асп ба зер омада, ба сайри бурҷу бораи қалъа машғул шудам. ногоҳ шахсеро дидам, ки ба яке аз бурҷҳои он ҳисор баромадааст ва аз боло сандуқеро поён мефиристонад. ҳамин ки сандуқ ба лаби хандақ расид, он мард ресмонро ҳам партофту худаш ба даруни қалъа фуромада ғоиб шуд. ман ба худ гуфтам, ки албатта ин бояд ягон дӯст бошад, ки имшаб хонаи бое ё ки ҳуҷраи савдогареро зада ин сандуқро овардааст. ҳоло шояд барои овардани моли боқимонда рафта бошад. бо ин хаёл сабр кардам ва дар он ҷо нигарон истодам. лекин он шахс дигар барнагашт. ман ба худ гуфтам, ки шояд
ин луқмаро ба ман худо расонида бошад ва аз шарофати ин сандуқ бори дигар молдор ва мӯътабар шавам. инак ба тамаи молу зар ба эҳтиёти тамом аз тахтапули дарвоза гузаштам ва ба ҷониби сандуқ рафтам. ба назди сандуқ расида онро бардоштам ва бо сад тарсу ваҳм худро ба харобае расонидам. дар он ҷо сандуқро кушодам ва нигоҳ кардам. дидам сарве ба хоку хун оғӯшта ё товусе валек бисмил гашта. аз дидани он чунон шудам саргашта, ки аз каф додам ҳамон замон сиришта. эй дарвешон, кош ҳаргиз намедидам нозанине бо рӯи чун моҳ ва мӯе чун мушки сиёҳ, қад ба сони сарв хиромон, ҷони ҷаҳон ва ҷаҳони ҷон. аммо тани нозанинаш ба захми ханҷари ҷафо маҷрӯҳ гашта ва мӯйҳои мушкинобаш аз зулфони пурпечтобаш ба хун оғӯшта, рухсораи арғувониаш заъфаронӣ гардида, аз ғояти заъф чашм аз сайри гулистони ҷаҳон пӯшида. ба ҳолате ки гумон бурдам шарбати марг нӯшидааст. эй дарвешон, ман моили рӯй ва мӯи он зебонигор шудам. дар чунон ҳолате ки ҷои воҳима ва ҳангоми гурез буд, ман маҳви ҷамоли бокамоли он баландахтари шараф ва иқбол шуда ҳайрон будам, ки оё аз куҷо ва чаро ин заҳмат ва ранҷ ба ӯ расида бошад ва кадом золими сангдил ба ӯ ин зулмро кардааст. вақте ки ба ҳоли ӯ мегиристам ва ба рӯяш менигаристам, ногоҳ он хушрабо ба ҳуш омада овози гирьяи ман ба гӯшаш расид ва бо нолаи хазин гуфт: эй ёри номувофиқ ва дилозор, эй золими бераҳм ва ситамгор, магар ин подоши меҳрубонӣ ва ҳаққи намак аст? чаро ҳамаи некиҳои маро фаромӯш кардӣ ва чароғи умри маро хомӯш кардӣ? эй дарвешон, вақте ки ман овози ӯро шунидам, ба якбора бедилу девона шудам ва гавҳари ашк ба нуви мижгон суфтам ва аз самими дил гуфтам: балогардонат шавам, чашмам кур бод, то туро бадин ҳол набинам, ва дастам бурида бод, агар ҷуз хори раҳат начинам. чун он нозанини моҳҷабин овози мани ғариби хазинро шунид, гуфт: эй мард, ту кистӣ ва нолон барои чистӣ? гуфтам: фидоят шавам, ғарибу бекасу бехонумонам, заифу мубталою нотавонам. эй нозанин, банда мардеам яманӣ, ту ҳам гӯй ки сарви кадом чаманӣ ва шамъи кадом анҷуманӣ. ин зулм ба ту аз куҷо расид? он нозанин як оҳи пурсӯз аз ҷигар кашид ва гуфт: дарди дил ба ту нагӯям, тарсам, ки ба дарди дили ман дармонӣ. эй ҷавонмард, чӣ шавад, ки маро ба гӯшаи хок супорӣ ва нодида ангорӣ ва ба ҳеҷ кас дар ҳеҷ ҷое ин ҳодисаро нагӯӣ ва нақши ин сурати ғарибро аз сафҳаи хотир бишӯӣ? худо ба ту ҷазои хайр диҳад. вай ин суханҳоро гуфту аз ҳуш рафт. ман аз парешонии хотир ба кори худ дармондам ва намедонистам чӣ кунам. гоҳ ақлам роҳи гурез менамуд ва гоҳ ишқ бар суботқадамиам мефармуд. дар охири кор ба худ гуфтам, ки ӯро ба шаҳр барам ва дар муолиҷааш кӯшам, шояд сиҳат ёбад. бо ин фикр мунтазири рӯз шудам, то ки шаб ба саҳар расид ва дарвоза боз шуд. ман бо ҳазор машаққат он сандуқро пушти асп гузошта ба шаҳр даромадам. дар кӯчаю бозор гашта гашта
ниҳоят ба корвонсарое даромадам. дарҳол як ҳуҷра гирифта сандуқро ба дарун даровардам. аспро ба саройбон супорида камтар пул додам, ки онро парвариш кунад. баъд аз он ба ҳуҷра даромада он нозанинро аз сандуқ берун баровардам ва бар рӯи бистар хобонидам. баъд худам ба кӯча баромада ба талаби ҷарроҳ афтодам, то ин ки ба дукони ҷарроҳе расида салом додам. марди ҷарроҳ аз ман пурсид: фарзанд, хизматат чист? гуфтам: беморе дорам, аз зурии дард берун баромада наметавонад. агар ба диданаш биёӣ ва табобат кунӣ, музди зиёде мегирӣ ва савоб меёбӣ. он мард бо ман ба ҳуҷра омада духтаракро дид. аз дидани он ҳайрон шуда монду баъд кашидаву кушода ба рӯям чунон як торсакӣ зад, ки лаззати онро ҳаргиз фаромӯш намекунам. ман хаёл кардам, ки ин мард он парирӯро мешиносад. бинобар он даст аз ҷон шустам ва мунтазири 100 гуна ҷазо ва расвоӣ шуда нишастам. баъд аз он мард гуфт, ки эй золими сангдил, чаро ба ин саромади хубон ин зулмро раво дидӣ? ман дасти ӯро бусида нолидам ва гуфтам: эй мард, ба ҳаққи худо, ки ин захмҳоро ман назадаам. он чи бар ман гузашт ба казе насиб нашавад. ин бечора хоҳари ман аст ва аҳли байти мо аз хоки яман аст. мо ба сӯи байтулмуқаддас мерафтем. дишаб дуздон бародаронамро куштанд. ман худамро ба канора кашидам. вақте ки дуздон баъд аз ғорат аз пайи кори худ рафтанд, ман ба ҷое ки корвон истода буд омада қатлгоҳе дидам. ҳамаи ёрон маҷрӯҳ ва берӯҳ шуданд. дар он байн овози нолаеро шунида ба он сӯ рафтам ва ин хоҳарамро дидам, ки дар миёни кушташудагон афтода ва нимҷоне дорад. вақте ки сарашро ба канор гирифтам, чашм кушода маро шинохт ва гуфт, ки эй бародар, зуд бархоста ба ман ёрӣ расон, ки фурсат нест. ман ҳам як сандуқи холиро ёфта ӯро ба он хобонида бо асп бор карда ва ба ин шаҳр расидам ва умедворам, ки ин хоҳарам ба ёдгории азизон зинда бимонад. табиб инро шунида осудатар шуд. боз ман гуфтам: эй падар, агар бо ёрии ту ин бечора сиҳат ёбад, ҳар чӣ хоҳӣ ба ту медиҳам. он мард чун ваъдаи сарбаста шунид ва гуфт: эй писар, ҳар кас даст ба захми ин занад, ба хуни ӯ шарик мешавад. баъд аз он хеста рафт. ман ба кори худ ҳайрон мондам ва фурсате ба ҳоли зори он нигор нигаристам ва аз дасту пояш бусидам. хостам, ки боз ба назди ҷарроҳ рафта зорӣ кунам, шояд раҳм кунад. вақте ки аз сарой берун баромадам, ҳамон савдогареро, ки матоамро ба вай супурда будам, дидам. хело шод шудам. он мард аз аҳволи ман ва ҷои истиқоматам пурсид. бо вай ҳолпурсӣ карда маторо ба дари ҳуҷра фуровардам. баъд коғазҳои рӯйхатро бардошта ба назди ҷарроҳ рафтам ва гуфтам: ана ин тафсил матои хариди ямании ман аст. инро бигир ва зуд ба ҳуҷра биё, ки дар вақттар ба он бечора ёрӣ расонӣ. он мард ба корвонсарой омада маторо дид ва хотираш ҷамъ гардид. баъд аз он оби гарм талаб кард. тамоми аъзои ӯро шуст ва захмҳои ӯро баст ва марҳам гузошт. баъд аз он гуфт: эй фарзанд, ман рӯзе 2 бор ба тоза кардани марҳам меоям. ту бояд аз вай хабардор бошӣ, ки ҳаракатҳои беҷо накунад, то ки баҳяҳои захм наканад ва соат ба соат ба гулӯяш арақи бедмушк чакон. ман баъд аз ин ба болини он нозанин нишастам
ва камари ҳиммат бар миён бастам ва хобу осоиш ба худ ҳаром кардам. марди ҷарроҳ рӯзе 2 бор омада марҳам тоза мекард ва аз ҳоли бемор ҷӯё мешуд. баъд аз 10 рӯз табиб хотирҷамъ шуд ва ба сиҳат ёфтани бемор боварӣ ҳосил намуд. дилам якборагӣ гирифтори он зебонигор ва ишқам аз яке ҳазор гардид. то ба ҳадде расид, ки ҳар дам қасд мекардам маҷнунвор ҷома чок занам ва сар дар биёбон ниҳам. боз маломати он дилнавоз домангир буд. он маҳҷабини зуҳрталъат ҳоли маро дида ҳар замон аз рӯи шафқат ба ман дилдорӣ медод ва аз гирья манъам менамуд. баъд аз 40 рӯз тамоми ҷароҳатҳои бадани он нозанин сиҳат ёфт. ҷарроҳ он моҳро рухсати ҳаммом дод. ин хабарро шунида он духтар хурсанд шуд ва он шабро ба истироҳат гузаронида рӯзи дигар ба ман гуфт: эй фалонӣ, дилам хӯроки лазиз мехоҳад. эй дарвешон, ман ба чунон ҳолате афтодам, ки гуфта наметавонам, чаро ки дар ин муддат орзу мекардам як бор он нигор шарбати обе биталабад, аммо муяссар намешуд. ва он рӯз, ки ӯро хоҳиши таом шуд, ман ҳозир карда наметавонистам, зеро ки он чӣ доштам ҳамаро сарф карда будам. аз ҳиҷолат сар ба зер афкандам. он нигор аз ҳолатам фаҳмид, ки пулам намондааст. бо меҳрубонӣ ба ман нигариста гуфт: эй азиз, аз набудани харҷӣ хафа нашав. хез ва коғазу қалам биёр. мани шармсор ва парешонхотир берун баромада коғазу қалам ёфта овардам. парирӯ ба ман дилдорӣ дода ба коғаз якчанд калима навишт. баъд онро ба ман дода гуфт: дар сари чорсӯи шаҳр дукони ҷавоҳирфурӯшӣ ҳаст. дар он ҷо як марди мӯйсафед ва соҳибнасабро мебинӣ. ин мактубро ба вай супурда, ҳар чӣ диҳад гирифта биёр. азбаски ман аз нодорамӣ дар ҳиҷил будам ва фикрам ба дигар ҷоҳо банд буд, он коғазпораро нахондам. вақте ки ба назди он мард расидам ва хатро супурдам, дидам, ки он кас коғазро бусида ба дида молид. баъд аз дукон давида фуромада, дасти маро гирифта ва ба сӯи хонаи худ равона гардид. дар роҳ нисбат ба ин хоксори дилфигор меҳрубонии бисёре мекард. вақте ки ба ҳавлӣ даромадем, маро дар меҳмонхона гузошта худаш ба хилват рафт ва баъд аз андак муддат берун баромада аз паси худ як ғуломеро овард. он ғулом дар дасташ як табақи сарпӯшдор ва ба дастурхони заррин печидагӣ дошт. он мард маро ба ғулом нишон дода гуфт: ҳар ҷо ки ин ҷавон гӯяд, рафта инро супурда биё. ман аз дидани ин ҳолат бисёр бедимоғ шудам. ба худ мегуфтам: хок бар сарат, ки аз бадбахтӣ корат ба ҷое расид, ки барои як табақ таом ариза додӣ. дар роҳ низ ғаму ғуссаам ҳамин буд. аз хасмии рӯзгор зеру забарам. хоҳӣ чӣ кунӣ фалак аз ин бештарам? ё фарши замин зи зери поям барчин, ё чатри фалак бибар зи болои сарам. чун ба корвонсарой расидем, ба ғулом гуфтам, ки дастурхонро ба дари ҳуҷра монда баргардад. баъд худам аз қаҳр дастурхонро бардошта дидам, ки хеле вазнин аст. тааҷҷуб кардам, ки гаронии ин аз чӣ бошад. вақте ки ба ҳуҷра дароварда дар назди он нозанин гузоштам, ӯ узрхоҳӣ карда гуфт: бикушод то бубинам он лаънатӣ чӣ фиристодааст.
ман аз дашноми ӯ он мардро боз ҳам ҳайронтар шудам. Дастурхонро боз кардам. Табақи лангарии сарпӯши нуқрагиндоре дидам. вақте ки сарпӯшро гирифтам, аз ҳар тарафи он табақ тилло рехтан гирифт. он тиллоҳоро дида боз як чизи дигар маро ҳайрон кард, ки оё ин сарви равон аз кадом хонадон аст, ки ба як коғазпорчаи бемуҳр ва беэътибори ӯ он мард ин қадар зар дод. аҷабтар он ки он мард аҳволи духтарро ҳам напурсид ва ба ғайр аз узрхоҳӣ ба ман дигар сухане накард. ман дар ин хаёлҳо будам, ки он барно аз рӯи лутф ба ман гуфт: фалонӣ, аз бепулӣ ҳеҷ фикре накун. ман медонам, ки ту сармояи савдои худро барои ман сарф кардӣ ва ин кори некии туро то абад фаромӯш карда наметавонам. то зиндаам, туро бандаам. ман ба пояш афтодам ва гуфтам: ё раб, осеби замон бод зи аҳволат дур, ки маро сояи лутфи ту ҳамин аст зарур. духтари нозанин ба ман таом фармуд. давида рафта таом овардам. нозанин таом хӯрда шуда, баъд ба ман гуфт: эй фалонӣ, агар дар даъвии муҳаббат содиқ бошӣ, аз гуфтаи ман набаро. гуфтам: ҳар чӣ гӯӣ, ҳар чӣ фармоӣ, сар намепечам. гуфт: агар ин тавр ҳаст, ҳозир ба бозор рафта барои худ 2 даст либоси нағз харида биёр. ман андак дар андеша шудам. вай ранҷидагӣ бар ин шуда гуфт: аз гуфтаву ваъдаат ҳамин қадар зуд мегардӣ? агар ин тавр бошад, баъд аз ин муомилаи мову ту чӣ мешавад? дигар ба ғайр аз иҷрои амраш чорае намонда буд. ба бозор рафта 2 даст либос харидам ва ба хизматаш овардам. баъзе ки андак камбаҳо буд, нахарид ва написандид. ман чанд маротиба ба бозор рафта он чизҳоро муовиза мекардам, то ки ҳамаи либосам хотирхоҳи он нозанин гардад. баъд аз он, мувофиқи гуфтаи вай, ба ҳаммом рафтам ва тағйири либос намудам. чун ба ҳуҷра даромадам, бағал боз карда маро дар бар кашид ва дар паҳлӯи худ нишонид. ман аз ниҳояти шавқ ва ғояти завқ мегиристам ва ӯ бо остини марҳамат аз рӯям ашкро пок мекард. эй дарвешон, лаззате ки аз зиндагӣ бурдам он дам буд. он қадар меҳрубонӣ нисбат ба ин бедилу дин намуд, ки мехостам ҷон фидояш кунам ва ҳам сари худро фарши хоки пояш кунам.